омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ таҳсилро дар соли 2024 бо дастоварди бузург шурӯъ намуданд. Дар боғи агробиолаборатории ин донишгоҳ, ки дар дараи Ромити шаҳри Ваҳдат ҷойгир аст, бинои нави таҷрибаомӯзӣ мавриди истифода қарор гирифт. дар ин маросим вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳим Саидзода, раиси шаҳри Ваҳдат Мирзо Исмоилзода, роҳбарият ва омӯзгорону донишҷӯён иштирок намуданд. тавре иттилоъ дода шуд, бинои таҷрибаомӯзӣ дар боғи агробиолаборатории донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ аз ду ошёна иборат буда бо лавозимоти ҳозиразамони таҷрибаомӯзӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. он барои баланд бардоштани корҳои таҷрибаомӯзии саҳроии донишҷӯёни факултетҳои география, биология ва химия пешбинӣ шудааст. иншооти нав дар ҷои бинои кӯҳна, ки беш аз ним аср пеш сохта шуда, ба талабот ҷавобгӯ набуд, қомат афрохтааст. бояд гуфт ки бинои пешинаи он зиёда аз 50 сол пеш сохта шуда буд, ки ба талаботи замон тамоман ҷавобгӯ набуд ва имрӯз роҳбарияти донишгоҳ бинои дуошёнаро бо фарогирии тамоми таҷҳизотҳои зарурӣ барои таҷрибаомӯзии донишҷӯён сохта ба истифода дод ва бояд қайд намуд, ки донишҷӯён он донишҳои назариявии худро, ки дар факултет аз ҷониби устодон мешуниданд, дар ин ҷо дар амалия онҳоро мебинанд, татбиқ мекунанд, бо тамоми он растаниҳои нодири Тоҷикистон, олами набототу ҳайвоноте, ки дар Тоҷикистон дар ин минтақа вуҷуд дорад, аз наздик шинос шуда дар муддати 2 ҳафта таҷрибаомӯзии худро дар ин ҷо мегузаранд. даргоҳи нави таҷрибаомӯзии саҳроӣ аз 60 рахти хоб, 15 симхона, аз ҷумла як маҷлисгоҳ, 2 утоқи корӣ, китобхонаву толори барҳавои хониш, ҳуҷраҳои корӣ ва ёрирасон барои омӯзгорону мутахассисони илмҳои биология, химия ва география иборат мебошад. толори маҷлисии иншооти тозабунёд дорои 120 ҷои нишаст буда, барои гузаронидани ҳамоишу чорабиниҳои таҷрибаомӯзӣ мувофиқ мебошад. бинои нав ҳамчунин дорои ошхона бо 60 ҷои нишаст буда, дар оянда баҳри таҷрибаомӯзии донишҷӯён ва корҳои таҳқиқоти илмии омӯзгорон хизмат хоҳад кард. омӯзгорон мегӯянд, ки акнун дар чунин шароит метавон таҷрибаомӯзиҳои саҳроиро дар ҳар 4 фасли сол ташкил намуд. барои мо шароит барои гузаштани 4 фасли сол таҷрибаомӯзии донишҷӯён маҳдуд буд. сабаб дар чӣ буд? сабаб дар он буд, ки бинои кӯҳнаи мо шароити муосир надошт. имрӯз ин бино навсоз ба тамоми таҷҳизотҳои заминавӣ, ки муҷаҳҳаз гардонида шудааст, моро вазифадор месозад, ки мо таҷрибаҳои худро зина ба зина дар 4 фасли сол омада дар ин ҷо гузарем. яъне ки ҳам барои шӯъбаи иқлимшиносӣ, ҳам барои шӯъбаи якшиносӣ, ҳам барои шӯъбаи ҳифзи табиат ва дигар. дар ин ҷо ҳам қайд кардан ба маврид аст, ки факултети биология мо низ ба онҳо шароити фароҳам муҳайё барои чӣ? барои он ки дар ҳар як фасли сол метавонанд, ки омада масалан омӯзиши растаниёт, омӯзиши паррандаҳо, омӯзиши флора ва фаунаи ҳамаи минтақаи Тоҷикистонро аз худ намоянд. донишҷӯён бо истифода аз маводҳои таълимии методикӣ, бо истифода аз имкониятҳои донишгоҳ, аз беҳтарин марказҳои илмии ҷаҳонӣ дастрас карда шудаанд, донишҷӯён таҷрибаомӯзии худро мегузаронанд. ҳамчунин дар маркази мазкур ё ки дар пойгоҳи мазкур омӯзгорон низ метавонанд рисолаҳои илмии худро, корҳои илмии тадқиқотии худро ба анҷом расонида ҳимоя намуданд. ин як беҳтарин имконият барои татбиқ намудани сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи илм, махсусан татбиқи амалии барномаи 20-солаи омӯзиши илмҳои табиӣ риёзӣ ба ҳисоб меравад. баъд аз ифтитоҳи иншооти замонавӣ ва шиносоӣ бо шароити дар он фароҳам шуда, вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳим Саидзода дар маҷлисгоҳи он суханронӣ намуда, ифтитоҳи бинои нави таҷрибаомӯзиро ба роҳбарият ва ҳайати устодону донишҷӯёни донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ табрику таҳният гуфт. зикр шуд, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсати хеш маорифро самти муҳим медонанду ҳамеша зимни суханрониҳояшон таъкид менамоянд, ки баҳри беҳтар намудани таълиму тарбияи муҳассилин бояд беҳтарин шароит фароҳам оварда шавад, то ҷавонони донишманду ватандӯст тарбия ёбанд. ректори донишгоҳи омӯзгорӣ Аҳлиддин Ибодуллозода зикр намуд, ки мақсад аз сохта ба истифода додани бинои муосири таҷрибаомӯзӣ ин пеш аз ҳама татбиқи дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат ва ҷалби бештари ҷавонону донишҷӯён ба илмомӯзӣ ва ҳамзамон баланд бардоштани сатҳи маърифати таҷрибаомӯзии донишҷӯёну мутахассисони ояндаи кишвар мебошад. гуфта шуд, ки қомат афрохтани иншооти нав барои ободу зебо гаштани деҳоти шаҳри Ваҳдат мусоидат хоҳад кард. лозим ба зикр аст, ки бинои нави таҷрибаомӯзии дуошёна дар асоси дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои беҳтар гардидани сатҳу сифати таҷрибаомӯзии саҳроӣ ва донишомӯзии донишҷӯён сохта шуда, дар самти баланд гардидани донишу малакаи касбии омӯзгорон мусоидат хоҳад кард.
از این به بعد تجربه آموزی صحرایی دانشجویان دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی رنگ دیگر میگیرد. اکنون محصلین فاکولت‌های شیمی، بیولوژی و گئوگرافیا سال 2 مرتبه در آن همین بنا که شرایط معاصر و مطابق دارد تجربه می‌آموزند. طبیعی است که با بهتر و مطابق نظام بین‌المللی گردیدن شرایط تحصیل در این مؤسسه عالی تعلیمی شماره آموزگاران با معرفت و با تجربه در جامعه نیز خواهد افزود. سید رحمان حبیبوف، ابراهیم ستارов برای برنامه اطلاعاتی نوید.